Медонед, ман ба шумо мегӯям, шояд ин аз ҳад зиёд бошад, лекин ба фикри ман одамон бо дурӯғ зиндагӣ доранд. Духтароне ки ин корро мекунанд ва ҳатто аллакай писарон ин корро мекунанд, чаро худро чунин тасвир мекунед вақти ин хел кардан? Ин чист? Намедонам чӣ маъно дорад, номашро ҳам намедонам. Мақсад ҳамон одамоне ки селфи карда дар интернет мепартоянд, маро ба ҳайрат мегузорад. Гар ту ин қадар самимӣ ҳастӣ, чаро вақти нав аз хоб хестанат худро сурат намегирӣ? Вақти гамбузчаҳоро аз чашмонат ҷудо кардам. Не, сурат баҳои бад мегирад. Сурат баҳои бад мегирад. Ман танҳо суратҳои ҳангоми дар истироҳат будам ва ба инҳо монандро мемонам. Ҳа, ҳамин тавр. Ва ман кӯшиш карда истодам, то ба одамон нишон бидиҳам, ки ман ба ҳаёти худ зиндагӣ дорам. Лекин ту ба ҳаёти худ зиндагӣ надорӣ. Ту ҳам мисли ҳар як одам одам ҳастӣ. Ва баъд рӯй медиҳад чизе ки ва аз ростӣ ман ба одамон мегӯям, валлоҳи, ҳатто агар хушбахт бошӣ, инро ба одамон нишон надеҳ. Чунки одамон туро бад мебинанд, мехоҳанд чизе ки ту дорӣ онҳо ҳам дошта бошанд ва мехоҳанд чизе ки Аллоҳ ба ту насиб гардондааст аз ту гирифта ба онҳо бидиҳад. Ва ин дар оилаҳо рух медиҳад, дар бисёри оилаҳо. Чаро? Чунки мо кӯшиш надорем ки ба ҳаёти худ зиндагӣ кунем. Ва дар ҳақиқат, агар Аллоҳ ба ту дар як ҳафта $500 насиб гардонад, пас ту ҳам зиндагӣ кун мисли ҳар як касе ки дар як ҳафта $500 дорад. Не, мо мехоҳем мисли касе зиндагӣ кунем ки дар як ҳафта $3000 дорад. Лек бародари хоҳарам, Аллоҳ ба ту ин қадар надодааст. Аллоҳ мегӯяд, ман туро ҳеҷ гоҳ намепурсам аз он чизҳое ки ба ту надодам. Чӣ лозим зиндагии худро душвор кардам? Бародаре ки ҳар рӯз мегардад ё ҳар рӯз ба кор меравад, ҳар як зани дар роҳ бударо бо мафтуният ва шаҳвати зиёд нигоҳ мекунад. Аллоҳу акбар! Баъд омада мегӯяд ки аз занам безор шудам. Албатта аз занат безор мешавӣ. Ту 10% вақти худро сарф кардӣ. Ту ба занони дигарон нигоҳ кардӣ. Агар ин вақти худро дар нигоҳ кардани зани худ сарф мекардӣ, шояд ки он вақт ба қадри зани худ мерасидӣ. Вале сарф накардӣ. Ту нигоҳ кардӣ бар он чизе ки ба ту тааллуқ надорад. Ту ба чизҳои доштаи худ нигоҳ накардӣ. Ту кӯшиши ба ҳаёти худ зиндагӣ карданро накарда истодаӣ. Валлоҳи, ба ҳаёти худат зиндагӣ кун. Валлоҳи, маро бубахшед, лекин ман бо ин хел чизҳо мубориза мебарам. Одамоне ки дар шабакаҳои интернетӣ бисёр мешинанд, то ҳамин дараҷа шумо зиқ ҳастед. Шумо дар ҳаёт дигар ҳеҷ коре надоред? Боз менависам, дар ин ҷо ман ташхис мегирам. Ба кӣ дар кор, дар куҷо ва чӣ кор кардани ту? Ба ман фарқ надорад. Аз ростӣ, валлоҳи, маро бубахшед, ба ман фарқ надорад. Ба ман фарқ надорад ки чӣ мехӯрӣ ва то чӣ андоза бомазза аст. Аз ростӣ ин барои ман ҳеҷ аҳамияте надорад. Шейх селфи кардан мехоҳад як лаҳза. Не, аз ростӣ, дар ҳақиқат. Валлоҳи, ман инҷо барои он наомадаам ки ва медонед, валлоҳи, ман медонам ҳастанд хоҳарое ки худро дар оина нигоҳ карда дар ҳақиқат аз таҳи дил аз худ норозӣ ҳастанд. Хоҳарам, ман ба ту мегӯям росташро. Валлоҳи, хоҳарам, ҳамон зебогие ки ту дорӣ ҳеҷ гоҳ аз ин дида зеботар намешавӣ. Медонӣ барои чӣ? Барои он ки ба хотир биёр, туро кӣ офаридааст? Аллоҳ туро чунин офаридааст. Ва агар ин ба одамон писанд набошад, ин кори онҳост. Дар ҳақиқат ҳамааш оддӣ аст. Аллоҳ мегӯяд, ман туро дӯст медорам дар ҳамон шакле ки ҳастӣ. Аллоҳ мегӯяд, ман мехоҳам ки ту дар ҳамин шакл бошӣ. Аллоҳ мегӯяд, ман туро чунин офаридам, чунки ман чунин хостам. Аллоҳ мегӯяд, ман мехоҳам ки ту бипӯшонӣ ва пинҳон намоӣ он чизе ки дар ту аст. Ин танҳо барои ман, барои шавҳарат ва барои он касонест ки ман ҳалол офаридам. Чаро ту норозӣ ҳастӣ?